автомобил гӯштин гирифтан дар шаҳри Душанбе. Фақат паҳлавонҳоро инҷо мо ҷудо мекунем, аз вазншон дида гӯштиншон мемонем. Фирӯз паҳлавон ҳарифи худ ҳалол зад. Анамин паҳлавони ноҳияи Хуросон ки ғолиб омадан бо Алиҷон паҳлавон гӯшт мегиранд. Алиҷон паҳлавон Мирдин ноҳияи Темурмалик байни ҳар ду паҳлавонон 300 сомонӣ. Абдулло паҳлавон аз шаҳри Кӯлоб, Анӯшервон паҳлавон аз ноҳияи Баландкӯҳи Муъминобод. Байни ҳар ду паҳлавонон як духовка 200 сомонӣ. Марҳамат, вориди майдон шуд. نه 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 جقی. نه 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 کدامش زن طرفدار همون گاب نیست گاب نیست ارای دور اومده. خب برادر عزیز، کارگرای داخلی التماس دیگر کسی نمانه وارد میدان شد. التماس کسی از آدمای ما همیجا گفتی مردمی کلاب زمین تغگی میکنند، پهلوانی فچه میدرارد، التماس رش ندید. من شما را میگم رش ندید. کارگرای داخلی کدام ترینری هست، کدام یکی میآید خش و تبار کسی نباشد، همش برای نزدیک همین ترینرها را همش از نزدیک ما برای اینجا همین ترینرها التماس شوری موری نکنید اینجا. التماس براریم شما. خب اینجا فقط دو جفت پهلوان نموشون اونجا بیتا بیر برو. اکای امید، اکای امید شما قطعی ما کرمید از همین صاحبای مرکه اکای امید اصل این نفرهایی که پهلوان‌ها را نگاه میکنن دو نفر همه کسی نباشند، کس التماس همش براریم، همه کسا را براریم، احترام همه را ببراریم. از اینجا برادرها اینجا پهلوانای وزنی پهلوانای معروف آمدگی، اما از خاطری که همینجا با ترتیب نیامده است نمیتونیم پهلوانان را درآورده. Ин паҳлавонҳои вазни сабука бирорен аз инҷо, ба ҷуз анамо духтар паҳлавон. Духтарон аз има биё инҷа, хоҳар азиз, дигар ҷавононро аз инҷа берун кунед. Ин килограмм боло, вазни 60 килограмм. Паҳлавони имрӯзаи майдон аз хоҳар духтарон, яке паҳлавони маъруфи кишвари Тоҷикистон Шоҳида. Яке аз хоҳар паҳлавонон, ду карат қаҳрамони ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон ва қаҳрамони Осиё, ки дар майдонҳои гӯштингирии наврӯзии ҷумҳурии Тоҷикистон хеле маъруф ва хеле аз ҷавон паҳлавони моро мепартоянд, мисли ки ҳалол. Ин ҳам бошад хоҳари пурқуввати мо Шоҳида паҳлавон ташриф овардан. Як қарсак ба ифтихори ин хоҳар. Шоҳида паҳлавон қувва кунад. Агар аз хоҳарон бошад, марҳамат, набошад гӯштӣ мегирад. Ҷабе брачка, биё ҷабши. Ин ҳаминҷо офтобрӯя. Гера накин ҳамҷа ши тамом. Э бурам боло карао ҳам боло карао. Дар назди ман паҳлавони дар вазни 66 килограмм то 70 килограмм гӯштин мегирифтагӣ, паҳлавон Ориф Додов, қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳарифҳое ки бо Додов гӯштин гирифтанӣ ҳастем, паҳлавонҳо марҳамат назди мо биёед. Аминҷон паҳлавон аз Темурмалик, Самараддин паҳлавон аз ноҳияи Ховалинг. Байни ҳар ду паҳлавонон ҳар ду паҳлавонон ду ранг эълон карда шуд. Паҳлавононро эълон кардем. Як қолин байни ҳар ду паҳлавонон.